Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш Джей. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд навод мошинои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама дошта бошед, маърамат сурат маълумота дар номерои экранмода рӯй кунед, дар номерое ки нами WhatsApp имо дорад рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст сечкаҳои объёмни Toyota Camry японка, гурзавои танге ва Daewoo Matiz солои нав ва аст Opel Hatchback, Opel Vectra ва VAZ 2106 ва Opel Caravan ва дигар навъ мошина аст ки Lexus ҳам аст бо нархҳои арзон. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки ба шумо чӣ хели мошинҳо дар кор аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 164 сомонӣ. Мо бошад навор имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунем, маърамат рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания Ака Ёқуб. И Ака бори шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунанд ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёва ва ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияш оварда мерасонанд. Ва мошини майдаам доранд ки метавонанд ки бори шуморо ба мошини рафт майда аз ҷои кор ва аз ҷои хонатон рафта худашон гиранд ва ба пеши камаза оварда расонанд. Агар бори шумо аз Москва дуртарам бошад, бо маслиҳат рафта худашон мегиранд. мошини майдаам доранд ва мошини калонам доранд ки метавонанд ботон рафта худашон гиранд. Ба территорияи Кулоб ва территорияи шаҳри Бухтар, хоб Калхозобод, Ёвон, Обшин 25 та ноҳияи шаҳри Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд. Се та рақам доранд ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. Ака беҳтарин шахса бортон асоб саломат мебара мерасонад. Метавонед ки аз нои канали мо гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунад. Ассалому алейкум, подписчики Рахш Джей. Ассалому алейкум, достоны азиз. Сегодня я вам хочу показать наша работа, то есть наша фирма, реально или обман. Потому что предыдущее видео админ Рахш Джей рекламирует наш офис, то есть наша компания. Там много кто звонит и говорит, да, можно доверять и так далее. Ну, короче, в общем, я вам сейчас все покажу, это реально или нет. Я по поводу Умрахач Паломцева, уважаемые ребята. Оставайтесь с нами, и дальше вы сами все увидите. Уважаемые друзья, те, кто нам не доверяет, вот, пожалуйста, паспорт. Короче, паспорт Тоджикон, паспорт Узбекистан. Короче, много чего есть. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ имрӯза аст дӯстон ки Daewoo Matiz аст ки соли барои 2008 соле ки сӯзишвораш бензини холия. Объём мотораш 1 литра, коробкаш механика, сайзтари мошин бадрон бениҳоят тоза аст. Daewoo Matiz 2008 сол сайзтаринои беҳтарин. Мошин мегад балнош мегад нав аст. хоб ҳуҷҷатош не ки буд шагад дӯстон азиз, хоб салон палон электропакет ҳамаш қоидави раднои краска, ягон камбуди сарапина надорад. мошинча айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон ва фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ ки боз одамони харидор конкретна муомила мешавад. дӯстон азиз, 2008 соле ки мотораш як аст, бениҳоят экономӣ, хоба 30,000 сомонӣ аст ки савдо дорад. омада мега аз пеш бине кадоме ки мехарад муомила мекунем. хоб ин ами рақамҳои расмӣ аст, прамои ами рақамошон кор мекунад ва рақамошон да WhatsApp ҳам пайваст дорад. мошин дар ноҳияи Хуросон бениҳоят тоза, ягон камбудӣ надорад. Daewoo Matiz берасход 2008 сол солои навш аст. маърамат бештар маълумота аз рақамошон гирем, бо арзон ва савдо мешавад. аз шумо хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунем, гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имои падисаш кунем. ва шахсоне ки мошинаи фурӯшӣ, хонаҳо ва квартира, замин, чизе ки барои фурӯхтан дорад, маърамат рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст бадрон ки японка мошин як даст гаштага. соли барои 2006 соле ки 2006 сола ахирош ки 2007 ҳисоб мехӯранд ки 2006 ахирош 2007 сол. то ҳозира ба бензини холӣ мегашт, айни ҳол нав газ часпондаша. сӯзишвориш бензини холӣ нав уже газ часпондан. объём мотор 2.4 литра, коробка автомата, сайзтари мошин мега беҳтарин мошин бадрон як даст гаштага аст. монитор, задни камера, мултирол, кондиционер, хоб, клим контрол, 4 та балон пачка, 1 сола ҳуҷҷат.
хоб сидинё лифт в общем бардон аз ин мошинча ҳама чӣ дорад. Бензини холӣ буд не ки нав айни ҳол мегӯяд газ часпондем ягон камбудӣ надорад. Дӯстони азиз ҳамаш беҳтарин ҳолат дае. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 105,000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. 105 мошине ки як даст гаштагае ягон расхода мошини якдаста. хоб рақамошо дар поини видео аст. кадоми шумо ки мехарем бештар маълумоти пураша аз ҳамин рақамҳо гирем. срочнай бо арзон ва муомилаи хуб дорад. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra аст. дӯстон ки светои вишнои светои олучагӣ соли 1991 аст ки сӯзишвориш бензини холӣ аст ки мошини бадрон як даст гаштага газ умуман дагӣ нестае. Объем мотори 1.6 литра коробка механика ҳолати мошин беҳтаринае. 4 та баллон 60 4 калпак салон тоза. мошин мега ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз мошин мега як даст гаштага тоқа бензини холикатӣ. агар сошам кӯ набошад не ки мошин ҳолаташ беҳтаринае. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Панҷакен не ки шаҳри Панҷакен ноҳияи Суғдиён. дӯстони азиз тарафи Суғда обшин 3 моҳи дига ҳуҷҷатам дорад. нақша мега 18,000 сомонӣ мега бо арзонтар карда метиҳем. мошин мега ягон камбудӣ надорад. мегирӣ фақат газ метиҳӣ. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшона ки тисела пайстияни кор мекунад ва дӯстони азиз аз ҳамин рақам метавонед ки бештар маълумотҳои пураша гирен. мошинча на самом деле мега созае як даст гаштагиае. баллон ҳолати корӣ 3 моҳ ҳуҷҷат дар шаҳри Панҷакен дар Суғдиёнда. кадоме ки мехара маромат бештар маълумоташа аз рақамҳои поёмода гирад маромат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки гурзавои танген аст ки светои сафед соли 2006 солае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.2 литра коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та баллон мегад миёна средня ходовой ҳастае. мошин мега ҳолаташ мега 100% ягон камбудӣ надорад. ба мошинои майда мошинои сабукравӣ чикатам алиш мешавад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки Ленинский районда ва фурӯхта мешавад бо нархи 18,000 сомонӣ ки бо кадоме ки мегира ягон сум муомила мекунанд. мошин мега хеле ки дасти як одам дагаштае. мошинча мегад ҳолаташ находвае. гурзавои танге 2006 сол ҳам газ бензин мотор экономи 1.2 литрае. нархш ҳам арзон аст ҳам бо ҳамира мега ба мошинои майда алиш мекунем. якум рақамош рақамҳои Тоҷикистон ҳастае кор мекунад ва WhatsApp пайваст ва дуюмаш рақамҳои Россия ҳастае. обшим ҳад рақамошро кор мекунад ва WhatsApp ҳам пайваст дорад. шахсоне ки мехаранд маромат бештар маълумот гиред. кадометон агар алиш мекунад ба мошини майда алиш кадоми сумкатон мегирад бо арзон мешавад. албатта занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст. бадрон дар кузуфи хечбек аст ки соли 1994 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотори 1.6 литри простой коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега задагии пӯшидаги умуман надорад. документош мега то моҳи декабра ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз ва салоншам тоза ҳолати баллоншам ҳолати кори дастае. мошин находвае ки инашам хеле ки даст як одамда гаштесае. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён ва фурӯхта мешавад бо нархи 25,000 сомонӣ ки бо арзон мешавад. ягон опелои сидан мега солои 98 боша мега алиш мекунем болоиш мегад маслиҳат мекунем. ягон сум яъне ки болои мошиншон метиҳем. агар шахсоне ки ягон сидани 98 боша алиш мекунем болоиш мегад сум метиҳем. агар кадоме ки ҳамин хачбека мехарад нархш 25 тае конкретна муомила дорад. тоқа рақамҳои Россия аст промои кор мекунад ва инашда WhatsApp ҳам пайваст дорад. рақамҳои Россия ҳам WhatsApp ҳам промои рақамошо дар ноҳияи Қабодиён. шахсоне ки мехаранд маромат бештар маълумоташа аз соҳибашон гирен. лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред ва навори моро подписааш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст. бадрон сечка объемни элегант соли 2006 сол аст ки сӯзишвориш бензини холия. объем мотораш 2 литра коробкаш автомат сайзтари мошини бадрон бениҳоят тоза ягон камбудино гарант чикатӣ кондиционер хоб обогрев сидений спорт электропакет кожный салон полный ABS, AZS, мебел
خب لبابایش میگه یعنی که مقصد که روزای بارون میزنه میگه اتوماتیک چون چوسپیدلی دارن یعنی که کار میکنن ماشین فولی فولای حجتش 6 ماه دیگه و 10 ماه دیگه تنیروفکا دارد هم حجت هم تنیروفکاش срок дорад барош мебелай ва полни худ комплект мақсад кожния мошин обши объёмни якумсорта бадорад яъне ки элегантои якумсорта дискаҳо ҳамаш 100% мошин мега ягон нуқта сарапина надорад айни ҳол қарор дод дар шаҳри душанбе дар 9 километр ва фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомоние ки бо муомила дорад якум рақамои тисел тоҷикистон кор мекунад ва дуюмаш мегафон аст ки ҳад рақамошро кор мекунад бо арзон мешавад хоини сечкаи объёмни мошини ина марамат мошини объёмни сечка мошини фулифулай ҳама ҷош кор мекунад марамат бо арзон мекунад занг занед 100 таш мега бо конкретна арзон мешавад мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Lexus RX аст баъдон ки соли барои 2009 сола ки сӯзишвариш бензини холия объём моториш 3.5 литра коробкаш автомат сайстари мошин мегад беҳтарина мошин мегад американка мега мошине ки як даста аст ҳолаташ беҳтарин баъдон 2009 сол бензини холи 3.5 моториш коробкаш автомат хай мошин обшим ҳама чи дурахтор медонед ки автопилот мақсад авагирев сидени кожни салон консол электропакет ҳамаш қоидавӣ аст ягон камбудӣ надорад айни ҳол қарор дар шаҳри душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 160 мега конкретна одамои харидода арзон мекунад ҳамин одамое ки налич мегирад мега конкретна арзон кадом метавонад мега срочно пул дар кора рақамошо дар поини видео аст кадоме ки мехарад маълумот бештар маълумотша аз соҳибашон гиред дӯстони азиз шахсоне ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан дорад маълумот рӯй кунед мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Daewoo Nexia аст ки светои сафед соли барои 1998 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад объём мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад свети раднои сафед хай балонш ҳам ҳолати кодия нашод ҳуҷҷат ва хадовӣ ва пӯшидагии чӯш ягон маълумотоша нагуфта шахсоне ки мехаранд бо занг зада худашон пурсам мошин айни ҳол қарор дод дар шаҳри кӯло ва фурӯхта мешавад бо нархи 12 000 сомоние ки бо конкретна арзон мешавад конкретна мега муомила мекунад срочно пул дар кунед азиз мошине ки ҳамашон срочно короче самбуфер монитор панитори хеле чишам бо часпондагӣ мошинча мегад молодёжне 100% рақамошон аст рақамои вавилон тоҷикистон кор мекунад шахсоне ки мехаранд занг занад фақат ба хотири меҳнатои мо лайка фаромӯш накунед занед мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ наҳум мошини фурӯшӣ аст баъдон ки мошинои советский аст ки ваз 21015 мошинои молодёжни соли барои 2002 сола ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад объём мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега ҳуҷҷатош мега то моҳи апрела мегад ҳуҷҷат дорад мотор инжектора бештар маълумотша мегад тариқи телефон нархи мошин баъдон 10 000 сомоние аст ки бо ягон сум мега муомила мекунем инаша мега срочно пул дар кора фақат мегад муомилаш мега дар назди капоти мошин ба телефон мега умуман савдо намешаванд шахсоне ки харидори аниқ аст рақамошон аст рақамои мегафон кор мекунад метавонед ки занг зада бештар маълумотша гиред ва чӣ намуд реклама ки дори мошинаи хона ягон аппарата ягон чизе ки набоша барои фурӯхтан маълумот рӯй кунем мо намехе рекламаша чутка мекунем дӯстони азиз ба хотири меҳматҳо боз такрор шава лайка гузорем фаромӯш насозем мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ваз 2106 аст баъдон ки мошинои советский молодёжни соли барои 1988 аст ки сӯзишвариш бензини холия объём мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега айни ҳол мегад ҳуҷҷатош бучтаги аст мотор 100% коробка беҳтарин мошин мега хай соза мега 100% мега мера заводид мешавад ҳолаташ находвай агар сошам кӯна боша мошинча мега находвай хай баъзе ҷо камкам хеле пӯшидагӣ дорад не ки ҳамин мошинои ҳамин хел солои кӯна ҳамашон доранд ай хел мошин мега находвай айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 7000 сомоние ки бо арзонтар кадан метияне ки муки то 5000 муки то 4000 то муки то 6000 хай гире вобаста ай шумо ва аз фурӯшанда мекунад рақамошро биланд шахсоне ки мехоҳанд марамат занг зананд дӯстони азизи мо ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо